مهریگل تورسون زنی уйғуртабори 3 ماهашро дар бошгоҳҳои тарбияи сиёсӣ дар музофоти Шинҷон уйғур сипарӣ кардааст. Ин зан ба вакилони Конгресси Амрико чӣ гуна дар шароити ғайриинсонӣ нигаҳдорӣ ва шиканҷа шуданашро қисса намуд. маро ба утоқе равон карданд, ки дар зери замин буд ва тиреза надошт. дар чор тарафи девори он дурбинҳои назоратӣ гузошта шуданд, то ки дида шавад дар ин утоқ чӣ мегузарад. дар ҳамин утоқ ҳамроҳ бо ман ҳудуди 6 зани дигар нигаҳдорӣ мешуданд. шабона 15 нафар занон рост меистоданд, то ки дигарон хоб раванд. мо ҳар 2 соат ҷоямонро иваз мекардем. пеш аз наҳорӣ, ки аз обу каме биринҷ иборат буд, мо сурудҳоеро бояд мехондем, ки ҳизби коммунистро васф мекунад. онҳо моро маҷбур мекарданд, ки доруи номаълум аз кадом як моеъи сафедро истеъмол кунем. пас аз хӯрдани ин дору мо аз ҳуш мерафтем. аз моеъи сафед бошад, бархе занон дигар ҳайз намешуданд ва бархе дигар баръакс сахт хунрав мешуданд. бархе мурданд. маро боре ба хонае бурданд, ки дар он ҷо мизи баланде буд. дастон ва пойҳои маро бо лентаҳои махсус ба миз мебастанд. посбонон ба сари ман, ки кал карда шуда буд, кӯлоҳи оҳанин мегузоштанд. ҳар боре ки тавассути он нерӯи барқро сар медоданд, тамоми баданам меларзид. ман дар рагҳоям дардро эҳсос мекардам. маро бо суханҳои баде таҳқир мекарданд. фишор меоварданд, ки ман гуноҳро ба уҳда бигирам. мегуфтанд, ки модар ва писарам фафтидаанд ва падарам ҳукми абадро дар зиндон адо мекунаду оилаи мо танҳо ба хотири ман аз ҳам ҷудо шуд. меҳригул турсун дар поёни суҳбаташ гуфт баъзан ӯро то ҳадде латукуб мекарданд, ки ӯ аз сарбозон илтиҷо менамуд то ӯро бикушанд.